assalomu alaykum do'ston va подписчикони азиз ва мухлисони канали мо. Дар навори имрӯза барои шумоён ду сар молҳои фурӯшие пешниҳод кардостем. дӯстони азиз, дар сари видео ҳама касе лайкҳои монтон, каналро обязательно подписаться кунтон. агар гӯсалаҳо маъқул боштагар аз наздик рафта дида баъдан харидор кунтон. як сар буқачаи сементал ва як сар дигар буқачаи чорнопиёстро пешниҳод мекунем. буқачаҳо қарор дорад дар вилояти Суғ дар ноҳияи Бобоҷон Гафур. дӯстон азиз, якум буқачаи мо буқачаи сементал. дӯстон азиз, тоза пародаи сементал, синни соли буқача 4 моҳа, хурдан саломатӣ зур, ягон хел буқача ва камбудиш нест. касоне ки мана барои ояндаш агар насл гирифтам барои оянда мепоям мол мекунам гуфта ки одамо боштагар, марҳамат дӯстон азиз, нарху навош 11500 сомонӣ боз арзон мешавад. плюс масъалаи доставкаш территорияи Хуҷанд ройгон ташкил карда мешавад дӯстон азиз, чунки моло дар Хуҷанд ҳастанд, ҳамон ба Хуҷанд доставкаш бепул. дигар тарафҳо агар гуфта ки нархҳо зиёд ё камтар карда масъалаи доставкаш соҳиби мол мебинад. инак дуюм моли мо буқачаи чорнопиёстро дӯстон азиз, синни солаш 5 моҳа, хурдан саломатӣ зур, буқачаи ягон хел камбудиш нест, ҳама тарафаш беҳтарин. мана касоне ки ҳамин хел буқачаҳои чорнопиёстро пойда гаштаги одамо боштагар, мана барои шумо боз якта дигар буқачаи чорнопиёстро варианти беҳтарин барои нархҳои насл аст ки пешниҳод кардостем. агар шумо ҷазман харидор боштагар, марҳамат дӯстон азиз, буқача ҳам гардандор, ҳам пуштрошам зур аст дӯстон азиз, ҳам почабаланди моли фасон аст дӯстон азиз. инаша масъалаи доставкаш хел мешавад гӯятон. агар ина масъалаи доставкаш территорияи Хуҷанд доставкаш бепул, дигар тарафҳо агар гуфта ки нархҳо мо зиёд ё камтар карда масъалаи доставкаш соҳиби мо мебинад дӯстон азиз. инак масъалаи нарху навош 9500 сомонӣ боз арзон мешавад, плюс масъалаи доставкаш бе ягон мушкиле. конкретни харидор боштонга марҳамат, номеро телефонаш дар зери экран ҳаст, ватсап дорад или прамои занг зада харидор кунтон мешавад. как ки телефонтон набардорад, ватсап дорад, ватсапаш навистамонтон обязательно ҳама тамома ҷавоб метиҳад дӯстон азиз. зинду сарбаланд боштон, аз канали мо дур нашавитон. ҳамин хел гӯсалаҳо даркор боштага ҳамин номеро муроҷиат